Ofto pagar mashallah furuzacci Mahto baman didagar dozacci Man mehru muhabati shumoru khoaham Dodo dilaton baman name suzac Poi poshi agonam daridas dodo Usha sari sahtiman paridas dodo Poi hoi kafidam chunon hun shoran In holi maro sagina didas dodo Dodo, dodo Shumo kuchoyat dodo Hasrat бадилам чаронаояд додо Ҳамсоя барои духтараш курта харид Аз баҳри худочикам намояд додо Дар пеш зимистони хунук аст додо Перуҳани хоҳарам тунук аст додо Додарчам имсол ба мактаб наравад Мухтат ба костуму бурук аст додо, додо, додо Шумо маро мешунавед дарди дили бемори маро мешунавед Ман гилаи бисёр надорам додо Ин гиряи авгори маро мешунавед Шаброи дарос модарам мегирад Аз гиряи шмуриду дарам мегирад Бовар дорад ки мебиёед як роз Ин хоҳари хушбоварам мегирад Додо, додо, аз ки миё панҷам раст Аз фани забони урусти рамҷам раст Дар чанд либоси варзишти нест маро Як дафтари хотироти бургам каро аст Додо дина дуто шоколад овардам Пудор шудам рафта салат овардам Аз бас ки барои хоҳарам куртка набуд Аз хона як зана калат овардам Аз шодии хоҳарам чунон шод шудем Як лавз ази банди гиря озуд шудем Ин ҷанда халат ки бегири бон буд аст Аз нолай хоҳарам ба фарёд шудем Додо, додо, сари ману пой Шумо як бор биед худи аст ной Шумо як шаҳра ки хурдумо юдаем зигам Додо, до, вой ману вой Шумо додо, до, зани ямон бигрифтед Зангахт задаст ки аламон бигрифтед Аз номи хуши шумо чӣ мондаст Дигар ин лаҳза ки номи зан калон бигрифтед Додо, до, зироҳатон баргардед Аз пеши зани худ хоҳатон баргардед До умр бувад интизорем додо Бар манзилу бар даргоҳатон баргардед Дар хонаи сурати додом баст аст Дар ҷои баланду як ватибчанг баст аст Дар гаҳ ки бубинем мучаам мекмояд Аз чанги зани худ хоҳи додот раст аст Аз мулки ғарибӣ даст шеяд додо Гул хоҳи умеди худ бимояд додо Дишаб зани ҳамсоя маро гуфт сагир Маънои сагира чист геяд додо Мо зинда шумо зинда ҷудоёд Аз саспи ғурури худ фурояд додо Ду духтару ду писарду омонин аст Аз хонаи он занак бурояд Додо, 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 додо Додо чаро китобам нахаред Ман ташна шудам қатраёбам нахаред Як бор сари сахти маро сила кунед Ман гӯш нанаям нуклу кабабам нахаред Ҳар лаҳза ки ман нафас барорам додо Аз кунти дилам навас барорам додо Ҳар чӣ ки кунам намебиёед охир Орзую умеда бас барорам додо Додо, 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 додо Алам кашидам додо Аз ашки зиёдам кашидам додо Додида ҷавонӣ пир шудам Мефаҳмед аз зиндагӣ до дилам кашидам Додо, додо, додо